يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو. ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани причуда, пирожни причуда барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима 500 грамм маргарин. маргарин фоизаш 72 бошад, бо хубтарай, 1 стакан шир ва орд 3 стаканаю 1 пачка разрихлитил. ина ордро бо разрихлитил якҷоя кардам. баъд маргарини дар ҳарорати хона истодагӣ камтар мулоим шудагӣ духтаро хунуки бад нестай маргарин. бинед, бо орд ҳамроҳ карда умоч мекунем, ба мисли крошка умоч мекунем. баъд ҳамроҳ мекунем шира. агар ки орд камӣ кад, бо каме дига ҳамроҳ мекунем, агар ки камтар андохта бошем. ин духтаро аҷоибот рецепти причудай, ҳама нозукиёш қати ҳама вақт ма гап мезанам, боз мегум, барое ки ҳамин причуда як намуд пирожнӣ ҳаст ки ай хӯрданаш сер намешавӣ. пирожнӣ ба баракатай, пирожнӣ ки дили одама намегира, қоқам намешава. духтаро хела мебара, мисол як ҳафта истод, ҳичам намешава. тайёр кунен, беҳад хубай. дар ин моҳи шарифи рамазон даҳанотон бамаза мешава ба ин ширини беҳтарине ки барои шумо рецептша мондам. 5 звола кардам. у даф 6 када будам, тунуктари бад када будам. айдаф 5 камтар ғавзтар мекунам. хамирша шуридам, мондам дар холодильник 1 соат истод. баъд 1 соат пас гирифтам. орд мепошем дар пушти лист. орд пошида тунук кардам. вариантш меша ки дар болои коври ки резиновиам орд пошида тунук кунед, баъд дар болои лист монед. ин вариант ҳам мешава. ба даст ҳам меша духтаро. вақте ки не ки ба даст бисёр тунук мекунед, дар лист часпиданаш мумкин най. барои ҳамин ихел вай кунед, ҳамин скалка қати кунед, хеле озод тунук мекунед. да бачилик чӣ хеле меҷиқинша, ҳамон мечаспа як точка. да хамир чиқа руғания об мешава. ҳатман шир қати хамирча мешурен. иҷада ма вилка қати сурохӣ мекунам, барое ки дам мекунад. духтаро сурохиша бисёртар кунед ки хеле бояд пузирок накунад. ягонта пузироки майда ҳам боша, ҳеҷ гап надора. бонувони азиз, кадоме ки дар ширкати атоми ҳолям кор накардистай, барои шумо ма тавсия медиҳам, пешкаш мекунам ки шумо ҳам кор кунед. духтаро пушаймон намешавен. ин як ширкате ҳаст ки ҳар моҳа маош дора, ҳар ҳафтаина маош дора, бонус дора, тӯҳфаҳо дора, маоши баланд дора, аз 100 000 рубл боло. шумо танҳо як структура месозед. духтаро балотон намесӯза. мо шинос дорем, дугона дорем. аз ҳамин хонагиҳо метавонем 2 нафара регистратсия кунем. дар тагиш ҳамин хел боз шиносошуна ва ё регистратсия мекунад. структураи шумо калон мешавад. дар 6 моҳ як бор харид мекунед. хариди фурӯш надора ин ширката ки ҳар моҳ шуморо харид кунед. ин хеле гапо нестай. бо чизе ки дора, маҳсулотое ки дар ин ширкат дида мешавад, номери 1 дар ҷаҳонай. шумо ҳамин гирифтагитон пушаймон намешавед. маз дора, кремҳо барои таҳти рӯра нигоҳ кардан, барои ҳар хел яраҳо мазҳо дора, витаминҳои нағз дора, барои норасоии иммунитета баланд кардан, норасоӣ дар бадан витаминҳоро барқарор мекунад. духтаро барои харобшавӣ дора чойҳо. кремош беҳтаринай барои доғи рӯй, барои таҳти рӯра рӯшан кардан. шампунҳош барои мӯи сара нарезондан. духтаро вастанавид мекунад мӯи сара. барои ҳамин шумо метавонед ки дар ин ширкат кор карда барои худтон харидорӣ кунед ва кора пеш баред, маоши ҳар моҳа гиред. суман беҳтарин наставникай духтаро. номерошда муроҷиат кунед, кора пеш баред. шумо ҳам соҳиби маош мешавед. аввал кора меомӯзонад шумода, баъд кора сар мекунед. кор маҷбурӣ нестай духтаро. як бор нависен, пурсен, баъд кора пеш баред. ҳама намуди чиз дора ин ширкат. ҳамин хел зина ба зина меравем, ба қулаҳои баланд мерасен, маоши баландтарина сазовор мешен духтаро. барои ҳамин дар хона нишаста кори осона ман барои шумо тавсия медиҳам. барои кремаш тайёр мекунем. 2 варёнка мегирем духтаро. 1 варёнка ма камтар 1 қошуқша гирифта будам. мондагиш инами 2 варёнка камтар ма сукушонкаша зиёдтар меандозам. 500 мг бояд ним литр ма сукушонка ҳамроҳ кунам. 2 варёнка дар корай. Якҷоя мекунем, ба миксер мезанемша, хуш рулат мезанем.
ба дараҷаш креми бамаза мешавад. духтаро дар ҳарорати 200 коржора мепазем. 5 та коржа дар ҳарорати 200 дар пушти лист орд пошида духтаро ҳатман. ина ба секретош ҳамаша мегум. пазем пушаймон намешавен. лайка фаромӯш накунед духтаро. раҳмат барои дастгиритон, барои суханҳои нағз. ба ҳаматон миннатдорӣ хма баён мекунам ки ғамхорӣ мекунед, суханҳои беҳтарин комментарияда менависен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. худованд нигаҳбонтон бошад. кулли мусалмонони рӯи дунёро рамазоншон муборак бошад. худованд моро ҳамеша ҳамихел хурсанд хушбахт дар рамазонҳо насиб гардона ки бо имони комил мо рӯзаҳомона бигирем, тоати ибодатҳомона ба даргоҳаш Аллоҳи меҳрубон қабул гардона. бештар зикр кунен. касе ки худаш дилиш рӯшана, дили соф дорад, нисбати як кас ҳамихел дили соф қатъи суханҳои нағз менависа. ман ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони азизи ман ки шумо беҳтаринен суханҳои нағз нисбати ман навистен. мисли апа ва хоҳар шумо ҳамихел ғамхорӣ мекунен. раҳмат ба ҳаматон. худованд нигаҳбонтон боша. чӣ орзуҳое дорен дар ҳамин моҳи шарифи рамазон, ба орзуҳотон Аллоҳи меҳрубон бирасона. духтаро кремша 4 қошиқи меандозам. бо камтараки дигаам ягон ҷош бинум камтар боша меандозам. сер крема кунен, жилет накунен кремша. баъде ки духовка хунук шудаги истодагия, мо ҳозир ҳамаша крем мекунем. 5 қабата болошта 4 мағз мепошем. баъд набрида дар духовкаи хунук ман мемонам, мепӯшонам дари духовкара. места 4-5 соат питатса мекуна. питатса ки кард, баъд мебарамша. ҳам мулоим меша, ҳам ровни хушрӯ мебарен духтаро. сраза набарен ки мешкана. и песочния. и питатса ки накунад мешкана. духтаро ба бисёриҳотон хоҳиш кардагем ки як дусе пахтапази желатиндор гуфтаген мара. ман мекунам насиб бошад, лекин баъди рамазон мекунам. барои дар рамазон ман чизои желатиндор умуман намехӯрам. ба ҳар ҳоле ки желатини ҳалол ман мехарам, туркӣ мехарам. лекин дар рамазон намекунам духтаро ҳамин чизи желатиндора. камтар мара бофаҳмед. ва баъди рамазон иншоалло ки чизои желатиндор як дучи рецепт гуфтагиян мекунам. ба желатини ҳалол ҳастай. желатини ҳалол тоҷикистонда бисёрай кондитерский магазинода желатини ҳалол меги нишонот метиҳанд. ай Турция мебаранд желатинҳое ки мисол бисёр кондитеро истифода мебаранд. дар тоҷикистони мо ҳалол истифода мебаранд. барои ҳамин баъди рамазон иншааллоҳ ман тайёр мекунам. ҳозир кӯшиш кардестам ки ҳамин чизҳое ки желатин надошта боша тайёр кунам. سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب في جنه بوزات أما اللي بات يا خير زاد رمضان дар ин ҷа хонума тайёр кардестам. ба мо лозимаи об, намак, орд ва як дона тухм дар хамираш ҳамроҳ мекунем, мешӯремша. ҳозир намакша об мекунам. хеле бояд золаи ҳамин хонума манто, самбуса, шӯрак бояд бошад духтаро. угрорам ҳамин хеле аз волаш. ина орда бехта хамиро мешӯрем. ина тухма андохтам духтаро, тагиш рафтак дига натофтак. баъд тухмша ҳамроҳ кардам. ина хамира мешӯрем. хамири сахтаки хушрӯ мегирем духтаро. мемонем рӯ мегирад то мо фарш тайёр мекунем. хамири мо ҳам мераса.
беҳад хонумай бамаза мешавад духтаро. Ина 3 золаш мекунам, барои ки мешада золаи калон кунӣ, барои стол майдатарай 3 золаш мекунам ки хушрут накарда битонум удобни шава. Дар инҷа пиёз мегирем, картошка мегирем, капуст мегирам, гӯшт. Ҳамаша ҳамхел реза мекунам ба шакли чоркунҷа, фақат капуста хеле бориктарак реза мекунам духтаро. гӯштам реза мекунам. Хоҳем фарш ҳамроҳ кунед. ман гӯшти реза қатӣ кардистам. баъд ҳамроҳ мекунем намак, мурч, зира, приправаи намо универсални дорум, паприкаи сирх, чанд намуд приправа дарунашда дора. ай урам ҳамроҳ мекунам. равған ҳамроҳ мекунам. янами қаравған нагирифта ҳамроҳш мекунам. мекобемша беҳад фаршмон ами начинкаш бамаза мешавад духтаро. ҳатман тайёр кунед дар рамазон. хӯроки бо лаззатай. ман ҳамира тайёр мекунам. димбарам реза карда будам духтаро. димбарам майда реза кардам. бамаза ҳак мешава. кӯдакои ман намехӯранд, ки ман гуфтумшон майда реза кардам, вале дар видео мебинад. гуфтум ки надора ҳичи. баъд ҷудо мекунанд ки ҳами димбаш агани хеле вообще димбаи свеже умуман запах надорава, лекин ҳами хел инҷиқӣ мекунанд. ҳами хел хушрӯ хӯрданша духтаро бовар кунед. ай бамазагиша. барои ҳами баъзан вақто равған ҳами димба андозум, меган надоз. майли мегум ма майда када майдаш мекунам ва об мешава, намефаҳманд. лекин ҳам полезне. ай равғани гова, равғани гӯспанд нахстарай, безарартарай. ина мехел духтаро тинукш кардам, мондагиша ба даст тинук кардам духтаро. уҷаша ака навор накардам, дер мешуд. ҳами хел ба даст тинук кардам. рӯи ҳами чида хушрӯй ба даст осонтарай тинук куниша. ҳами бинен чӣ хел тинукиш мекунен ки умуман намефаҳмем. чанд қабати китобушти хамириш ҳами хел тинукаки хушрӯ мебия. равған мешакемша, фарша меандозем, ҳамаи ҷош ҳами хел баробар мемонем, фаршава мепечонем. 40 дақиқада мепаза. хонумай бамаза мешава. баъзан одамо намеандозанд капуст. ҳами хел картошка қатӣ, гӯшт қатӣ, пиёз қатӣ мекунанд, лекин ман капуст қатӣ мекунам. як бор кунед пушаймон намешавед. ин рецепти хиштоманмай дар хонаи хиштоманам ба ҳамхалӣ мекардем. бовар кунед ҳам хел бамаза буд. ай хӯрданаш сер намекардем. шумоам тайёр кунед, пушаймон намешавед. дар листо равған мешакем. баъд ҳами хел ман тақсим кардам. 6 та листа туғри шуд ҳамаш. أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما